Устодҷон, шавҳарам намоз намехонад. Ман бо ӯ дар ин бора баҳс мекунам. Оё гунаҳгор мешавам? Ҳамин баҳсҳое ки агар мавриди хафа шидани мо бошад, накунед. Имрӯзам як хоҳар манда занг зад, гуфт бо падарам ҷанг мекунам барое ки намоз намехонад. Ҷанг накунед. Чаро ҷанг мекунед? Ат-тавфиқу шайъун азим ла юъто илла биабдил азиз. Тавфиқ чизи бузургай. Худованд ба бандаҳои дӯстдораш метаҳад. Шумо дуо кунед, шумо бо ӯ маслиҳат кунед, шумо ӯро дилбардорӣ кунед, ҷанг накунед, шумо бо ӯ сахт нарен. Ҳама вақт ба сухани нарм, ба сухани мулоим шумо иншоаллоҳ пирӯзӣ дар даст онед. Неки вақте ки шумо эй ту бенамозӣ, эй ту мақсад пиршидай, э ай худо наметарсӣ, ба и якбора дили одама хунук мекунед. Ин тариқи даъватӣ нест. Барои ҳамин доим бо сухани мулоиму бо сухани нарм мардума даъват кунед. Иншоаллоҳ ҳар касе ки бошад ба бандагии худо наздик мешавад. Ҳамон қиссаи Ҳоруну Рашид ба ёдам омад. Мега як нафар пеш даромад, як донишманде пеш даромаду гуфт ҳазрат, гуфт намози аср ма бихонум. Ҳоруну Рашид гуфт, гуфт и қад дер кардай, ту чӣ хел намозхонӣ ки ин қадар дер мекунӣ? Чаро намоза дар вақтиш намехонӣ? Яъне бисёр бо сухани тунд бо Ҳоруну Рашид. Ин халифа буд ин марда. Баъд тарафи ҳамин донишманд гашту гуфт ки ана худут болотарӣ ва беҳтарӣ ё ки ҳазрати Мусо? Гуфт ҳазрати Мусо. Гуфт ман бадтарам ё Фиръавн? Гуфт албатта Фиръавн бадтар буд, ӯ як бадбахт буд, ӯ даъвои худоӣ карда буд. Пас гуфт ту олим шуда ба ман ҳамин хел муносибат мекунӣ, ҳамин хел суханҳои дурушту тунд мегӯӣ. Ту гуфт ояти Қуръонро нахондай ки Худованд ба Мусо чӣ гуфт? Изҳабо ила Фиръавн иннаҳу тағо фақула лаҳу қавлан лайина лааллаҳу ятазаккару ав яхшо. Ай гуфт бирас ин сураи Тоҳоро бикшо, ин оята бихон. Аллоҳи меҳрубон Мусоро гуфтесай бира пеши Фиръавн ки ӯ аз ҳад гузашт, лекин вақте бо ӯ суҳбат мекунӣ бо сухани мулоим суҳбат кун. Вақте ту сухани мулоим гуфтӣ, шояд ки ӯ аз ҳамин роҳи бадаш бигардад, шояд ки худоро банда шавад. Яъне бо сухани мулоим, бо сухани нек гуфт шояд ама одам бигардад. Барои ҳамин шумо ҳам аз ҳамин оятҳои Қуръон хоҳаро ва бародари азиз истифода баред. Саволи дигар, дорбозро, яъне шахсоне ки чашмбандӣ мекунанд, тамошо карданашон ҷоиз ай? Хай ки ҷоиз, ноҷоиз ки аку ин як чизи бисёр ҷалбкунанда ай, лекин сеҳр ай, лекин ҷоду ай. Шумо меқадонед ки инҳо ҷодуанд, ин сеҳрану, вале мақсад агар нигоҳ накунӣ беҳтарин, вале агар нигоҳ ҳам ки кардӣ, ҳамин қабидон ки ин ҷоду сеҳр ай. Устод, шахсе ки ду ном дорад дар қиёмат бо кадом шинохт? Кадом номиш ки иншоаллоҳ ба бандагии худо агар наздик бошад, номи хуб бошад, маънои хуб дошта бошад, бо ҳамун номуш назди худои меҳрубон фарёд карда мешавад. Устод, ҷинҳо мусалмону кофир доранд, оё онҳо ҳам дохили ҷаннату дузах мешаванд? Бале, ҷинҳоро худованд мисли ҳамин одамҳо ақл додагиай ва онҳо кофиру мусалмон доранд. Барои ҳамин яъне онҳо ҳам дохили ҷаннат ҳам мешаванд, дохили дузах ҳам мешаванд, фақат бо суратҳои зебо. Зеро ҷинҳо суратҳои бисёр зишт доранд, дар ҷаннат бо суратҳои зебо худованд онҳоро дохили ҷаннат мекунад. Дигар тату ё наколка дар ислом ҷоиз аст? Ба намоз ягон залал надорад? Бародарои азиз, яъне наколка задан ай нигоҳи дин нодурустай. Яъне ҳар як сурат кашидан дар баданҳотон, ҳарфҳо нависондан, инҳо нодурустанд. Ин корро накунед. Ака ман татуша намедонам, татуш чӣ бошад. Шояд ҳамон татуш ҳамон абрувора ҳамун чинда гирифтану дар ҷош мақсад абрӯи сунъӣ мемонанд, искусственный чӣ мегӯянд ку, ҳамтарӣ мондан, инаш инам ҳаромай, инам нодурустай. Ана ин тағйирот дар бигем ки сунъи илоҳӣ мешавад аку. Барои ҳамин ин корро накунед, ин ҳам ай нигоҳи дин нодурустай. Хоб, зане ки беиҷозати шавҳар ба нияти қаҳр баромада меравад, дар никоҳ зарар дорад? Не, дар никоҳтон ягон зиён надорад. Оё номи Мадина гузоштан дар фарзанд дурустай? Дурустай, номи зебоай. Хоб, устодҷон мегӯянд, агар аз рӯзи аввал шавҳаратро дӯст надорӣ, никоҳат буридааст. Ин ҳақиқат дорад ё не? Акун никоҳат бурида несту, вале дар пеши Худованд гунаҳгорӣ, зеро бояд шавҳара дӯст бидорӣ. Шавҳара бояд шумо дӯст бидоред ва шавҳарҳо бояд ки шуморо дӯст бидоранд. Саволи дигар, бародари азиз. Бобоҷон, намозе ки пеш аз ҳамхобагӣ бо ҳамсарат мехонӣ, чӣ ният мекунӣ? Аку ин хел намоз нест, бародари азиз, ки мо пеш аз ҳамхобагӣ бо ҳамсаромон мақсад ду рукат намоз хонем. Фақат ҳар касе ки рӯзи аввале ки зан мегирад ва бо ҳамсараш ҳамхоба мешавад, инҳо ҳамчун ду рукат намози шукргузорӣ аз ине ки Худованд ба ин рӯзҳои нек расонидааст ва дар ҳамон ду рукат намоз, яъне намози шукрона гӯем, ният мекунанд ва аз Худованд дар ақиби намоз дуо мекунанд, ки ҷамъшона ҷамъи бо хайр кунад, ай маҳсули ҷамъшон фарзандои хубшон тиҳад гуфта ҳамчунон дуо кунен мешавад. Оё шахсоне ки аз дунё гузаштаанд дар омадани даҷҷол дар хатар ҳастанд ё на? На, онҳое ки аз дунё гузаштаанд, яъне даҷҷол ба онҳо ягон хатаре эҷод карда наметавонад, бародар азиз. Фақат барои нафарҳои зинда даҷҷол хатари калон ҳаст. Дар намоз дар ҳолати қироати Қуръон дар даст бошад, намоз фосид мешавад? Дар намоз дар ҳолати қироат, вақте Қуръон дар дасти таю бо ӯ намоз мехонӣ, ин намоз дуруст нест, бародари азиз. Яъне ина иҷозат наметиҳанд, ки Қуръон дар даст мону ай болои Қуръон мо шумо намоз хонем. Ана телефон ва ё ягон ашёро бо тариқи кредит гирӣ ҷоиз аст? Мо гуфта будем, ки яъне кредит дар он давлатҳои Русия, бародарои азиз ва гиромӣ, ки муомила байни мусалмону ғайри мусалмона иҷозатай, ҳеҷ боке надорад. Оё Аниса ном гузоштан ҷоиз ай? Ҷоиз аст. Ман дар ҳоҷатхонаву ҳамомҳо кор мекунам. Дар вақти кор мавъиза ё қироати Қуръонро гӯш мекунам, ҷоиз аст? Дар ҳолатҳое ки шумо дар ҳоҷатхона бошед, шумо мақсад унҷада ҷои мавъизаву ҷои яъне қироати Қуръон нест. Вале дар ҳамом бошед, агар шумо дар ҳамом ҳамчун ходимен, ҳамчун хизматгорен, майлаш, лекин дар ҳолатҳое ки шумо урён бошед, либосотон кашидагӣ бошад, ин хел ҳолатҳода ҳам шумо мавъизаву Қуръон гӯш накунед. Устод, аз чӣ бошад ки вақте Қуръонро гӯш мекунам, дарунам метаспад, гарм мешавад? Хай, Аллоҳи меҳрубон доно ҳаст. Шояд ки мисол Қуръонро бисёр бо завқ гӯш мекунӣ, ё шояд ки иншоаллоҳ ба Қуръон меҳру муҳаббат дорӣ, ё аз мисол каломи илоҳӣ аст метарсӣ, шояд таспидани та айму ҳисоб бошад. Оё паямбарамон азон додагӣ ҳастанд ё на? Яъне оё паямбар ягон боре азон доданд ё на? На, паямбар ҳеҷ гоҳ азон намедоданд, зеро паямбара вазифааш азон додан набуд, бародарон. Паямбармона вазифааш ин таблиғ буд, ин расонидани сухани Худо буд. Барои ҳамин дар умрш ҳазрат ҳеҷ гоҳ азон додагӣ нестанд. Хоб, намози ҷумъаро бо чанд нафар хондан ҷоиз аст? Ба ғайри имом агар 3 нафар бошад, иҷозат аст, ки намози ҷумъара мақсад адо кунанд. Оё исми матлуба ана агар бигзорем дуруст аст? Дуруст аст. Номи матлубаам номи зебоҳай. Шахсе ки бо падару модараш ҷангӣ аст ва онҳоро дашномҳои қабеҳ мекунанд, ин гуна шахсон зиёрати ҳаҷ кунанд, ҳаҷшон қабул мешавад? Аку бародарои азиз, имрӯз аку масъалаи ҳаҷ як ибодате шудааст, ки ҳар нафар меравад, зиёрат мекунаду мегардад, меояд. Лекин қабули ҳаҷ ҳамин аст, ки то агар феълу фиъоли мо иваз нашавад, яъне ҳамун баъзе кирдорҳои нодурусте ки мо доштем, онҳо агар аз байн нараванд, мегӯянд ҳамин нишонаи ҳамун аст, ки ҳаҷи ҳамин одам қабул нашудааст. Яъне як одам пештар, мисол гӯем, сигареткаш буд, яъне зинокор буд, шаробнӯш буд ё ягон кирдорҳои зишт дошт, вақте ҳаҷ мерава, мегарда, меояд, аз ҳамаи ҳаминҳо дигар тавба мекунад, ба инҳо дигар наздик намешавад, мега ҳамин қабули ҳаҷш аст. Лекин омаду бо ҳамин короша давом додан гирифт, мегӯяд яъне ҳаҷи ҳамин одам қабул нашидааст. Барои ҳамин мегӯянд хари Исо гар бараш ба Макка, гарчи ояд ҳанӯз хар бошад. Оқилон ин сухан накӯ донанд, зодаи хар ҳамеша хар бошад. Ман як зан ҳастам, мегӯяд, дар корвон савдогарам, шавҳар кардам, аз худам хурд аст, то ҳол зан гирифтагӣ набуд, виҷдонам бисёр азобам медиҳад. Оё ман дар ҳамин ҷо гунаҳгор шудам? Муомилаи модараш ба ман хуб аст, ман зиндагиамро давом диҳам ё на? Албатта зиндагита давом диҳем, ягон фарқе надорад. Бинен, чӣ мисол фарқе аст, ки агар зан калон бошад ё мард калон бошад? Аксаран дидем, ки бисёри мардҳо аз занҳо 10 солу 15 солу 20 сол калонанд. Барои ҳамин агар занам ки калон бошад, ин дар нигоҳи дин ягон ҷои гуноҳу ягон ҷои айбш нест. Барои ҳамин шумо зиндагитонро давом тиҳен, шумо ҳурмати хуштоману ҳурмати шавҳартонро ба ҷо биёрен, иншоаллоҳ ин кори шумо ягон гуноҳе нест. Устодҷон, як домло гуфт, ки ваҳобиҳо баъд аз шом зикр мекунанд, вале ман баъди шом зикр мекунам. Устодҷон, илтимос пурратар фаҳмонед, ки то ки гумроҳ нашаванд. Мо аку ба ваҳобияй, салафияй, ҳар гурӯҳе бошад коре надорем, лекин баъди шом касе ки ба зикр машғул мешавад, зикр вақт надорад. Ҳар замоне ки шумо нишинену Аллоҳро зикр кунен, Аллоҳро ёд кунен, иҷозат аст. Бобоҷон, баъд аз намоз тасбеҳ ногуфта дуо кунӣ ҷоиз аст? Агар қоидавиш баъди намоз тасбеҳҳоро бигин, баъд дуо кунед, зеро собит шудани суннат ба ҳамине, ки мо бояд аввал тасбеҳҳоро бигем, баъд дуо кунем. Мегӯянд, ки дар болои мурда Қуръонро кушодану хондан гуноҳ аст. Ин дуруст аст? Бале, шумо дар болои мурда, яъне дар пеши мурда Қуръон бурдаву нахонед. Мурда мисол дар кадом хонае бошад, хонаи дигарашда шумо метавонед, ки Қуръон хонед, савоби ҳамин амали солеҳтона ба рӯҳи ҳамин мурда бахшед, ки то ҳамин сафаре ки дорад, сафараш мубораку ба хайр шавад. Ман як занам, Сари қабри падару фарзандам ба хотири дуову фотиҳа равам гуноҳ аст? Бале, хоҳарои азиз, шумо мақсад ана ҳаракат кунед, ки аз ҳамин хонаотон дуо кунед, беҳтар аст. Яъне шумо шарт нест, ки ҳамон қабристон равену ва сари ҳамон гӯри падарта ё модарат аст. Агарчи равиам гунаҳгор намешавӣ, вале нарафтанат бо беҳтар аст. Аз дурам ки шумо дуо кунед, иншоалло қабул аст. Саволи охироне ки дар ин ҷо омадааст, гуфтааст, ки пайғамбарамон чанд то зан доштанд ва исми занҳошона ном баред. Яъне номҳои занҳои пайғамбара гӯш кунед, ки пайғамбармон чанд зан доштанд ва номҳош чи аст. Якум, ҳазрати Хадиҷа бинту Хувайлид. Дуюм, Сауда бинту Замъа. Оиша духтари Абубакр. Ҳафса духтари Умар ибн Алхаттоб. Зайнаб духтари Ҳузайма. Умму Ҳабиба и Умму Салама, яъне Умми Саламаш, бародарои азиз, номаш Ҳинд духтари Аби Умая буд. Номаш Ҳинд буд. Ҳамун номи Умми Салама мегем модармон, номаш Ҳинд духтари Аби Умая буд. Дигар, Ҷувайрия духтари Ҳорис. Сафия духтари Ҳай ибни Ахтаб. Умми Ҳабиба, и Умми Ҳабибаш ҳаму Рамла духтари Абу Суфён буд. Умми Ҳабиба мегем, Умми Салама мегем, Умми Ҳабиба. Умми Саламаро фаҳмидем, ки ин номаш Ҳинд буд, вале Умми Ҳабибаш номаш Рамла аст, и духтари Абу Суфён буд. Дигараш Маймуна духтари Ҳорис, дигараш Морияи Қибтия. Ин гӯем, ки ҳисоби ғуломзанакш буд, ки Иброҳими бачааш аз ҳамин Морияи Қибтия буд. Бародарои азиз, ин занҳое ки ман ном бурдам, инҳо дар никоҳи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам буданд. Яъне ҳазрати Хадиҷа то замоне ки бо Хадиҷа буд, ҳеҷ зане надошт. Вақте ки баъди Хадиҷа, мисол, яъне Саудара гирифт, Оиша гирифт, Ҳафса гирифт ва ҳар як занеро ки пайғамбар мегирифт, бародарони азиз, ин бе фармони Аллоҳ набуд. Ҳамаша Аллоҳ фармон медод, Аллоҳ мефармуд ва пайғамбармон зан мегирифт. Вале, бародарои азиз, бисёре аз душманои дин мегӯянд, ки пайғамбар, агар дар ин ҷа ман ҳисоб кунум, ман ҳисоб накардам, ҳисоб кунум, агар 12 зан ман ном бурдум, ки инҳо дар занҳои пайғамбармон буданд, бисёре аз душманои дин мегуфтанд, ки пайғамбар занҳои зиёд гирифт ба хотире ки шаҳватпарасту шаҳватчарон буд. Вале, бародарои азиз, пайғамбармон дар байни ҳамин 12-тае ки ман ном бурдам, ягона як духтари бокира, як духтари хона, ҳазрати Оишаро гирифтагӣ аст. Дигар ҳамаш беваҳои чорфарзанду ду фарзанду ва ҳамаш сину солошон калон калон буд. Одаме ки агар дунболи шаҳват бошад, зани пиронсол мегирад. Ин туҳматҳое буданд, бародарои азиз, ки дар ҳаққи пайғамбармон мекарданд, ки ин пайғамбар мақсад шаҳватпарастӣ мекард. Лекин боз мегум, инҳо ҳама фармудаи Аллоҳ буданд ва яке аз ҳикматҳои зиёд будани ин занҳо ин буд, ки дар ҳар қабила пайғамбар зан мегирифт ва ӯра таълими дин мекард ва дар ҳамон ҷо ҳамчун ба ҳайси даъватгар ва муаллима барои занҳои ҳамон қабила мегузошташ. Тамом, инҳо дар никоҳи ҳазрат буданд. Гоҳ вақт бисёр ҳамин ҳазрат инҳо мақсад аз инҳо хабаргирӣ мекард, вале мақсадаш ки вақт кам ки буд, бояд ин Қуръона ба гӯши ҳамагон ки расонем, инҳоро ҳамчун бо барои худаш як ходимаи дин ҳазрат интихоб кардагӣ буд. Барои ҳамин ҳар гумонҳои бада дар рости пайғамбари гиромӣ ай зеҳнҳотон дур кунен ва ҳар касе ки ин гумонҳоро мекунад, аниқ маълум аст, ки вай душманӣ ба пайғамбармон дорад. Аллоҳи меҳрубон бозам имономона комил кунад, хотимомона ба хайр кунад ва Аллоҳ дар паноҳи раҳматаш ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.